Ассалому алейкум барларо, умедворам ҳама каса созин хубен. Хайр уже шумо обложкаи видео фаҳмидем ки гап чап дар бораи iPhone 16 меравад ки телефон чанд рӯз шуд имрӯз 25 15 рӯз пеш карочи презентатсияш буд ва як 4-5 рӯз пеш омадагӣ буд, Россияда расидаги буд ва имрӯз мо хостем дар бораи телефон якта видео кунем. Дар пеши мо аст iPhone 16 Pro, Pro Max не Pro. Уже ҳуй кардагем, обзоруш кардагем, мақсад мини обзор кардагем ва ҳозир ҳуй мекунем, як бори дигар видеои калонда нишон метем, активатсияш мекунем, мебинем ки мақсад активатсия карданаш отличаться мекуна iPhone-заёне ва ҳамун кнопкаи асосия ку, ҳамун кнопкаш ку чӣ рол бозӣ мекуна? Рости гап ман худам то ҳозир ҳамеша гирён кардаги нестам, надидам, қатъи шумо як видеода ҳозир мебинем. Так. Как обычно, коробка ходаш обои болоша алиш кардаган, всё, ба ҳама свети последнички десерт ном дорад, ба пага запускаша, чи ам халиш мебра, инам аромат. Бигем ранги золотое, бигем амни мешава, корпусш титанай, как 15. Дарни коробкаш да чӣ дорад? Дарни коробкаш гирифтам бо хеле дароз кардан мақсад, фақат кабел ки ҳар ду тарафаш так, ҳар ду тарафи кабел Type-C ва документацияи телефон. Тамом дига ҳеҷ чи надора. Блок, наушник, паушник ҳеҷ чи надора. Так, телефон худаш обо. Чӣ хеле гуфтем корпусш титан, дар бораи корпуси телефон камтара гап занем. Нигоҳ кунем пушташ шиша ҳай, корпусш титан ҳай. Сета камера как обычно зум дора, ранги 15 Pro Max, мақсад 15 Pro зуми хеле наздик мекардаги бисёре бад надошт, а 16 дора. Ай тараф как обычно ҳамун кнопкаи интересния гуфти гапо мардумда, ана ҳамун кнопкаи кишанак гирён кардан и паста баланд кунаки кнопкаи беззвук кардан. Ва как обычно ҷои зарядникаш Type-C. Оз телефона гирён мекунем, активатсия мекунем, мебинем чӣ гап хабаре далши. Так, ина телефона гирён кардем, ҳозир ака активатсия мекунем телефона. Так, русски. Так, вақте ки активатсия мекунем, как iPhone 15 Pro, 15 Pro Max, дар инҷа мепурса ки кнопкаи бара мақсад настройка кунед. Метавонед ки ин сейчас кунед бирем. Так, продолжить. Дар инҷа мебурора ки дар бораи ин кнопкае ки барои камера ҳай гуфтагиай ва метавонед ки мақсад дар инҷа установка кунед ҳамаша. Номо накарда мебурем мерем. Ай ҳама чизи интересен дар ин телефон ман фикр мекунам якамаш камераш ай. Так. Ина камера кардани телефон, камераи худи телефон, портрет, так, видео. Так, бо дар инҷа чӣ дора? Камераи асосӣ гуфтем. Камерае ки мақсад кнопкае ки айбар аст барои камераро управлят кардан, ба ҳамин мо истифода бурдастем, наздик пеш кардастем. Но фикр мекунам агар даст қатъи хеле бари биёрӣ осонтар нағалта. Чамай кнопкаи бара ҷиқидан видеоро наздик дур бурдан. Агар телефон куштагӣ боша, кнопкаро буҷиқем, камера гирён мешава. Бале, вақте ки телефон мақсад блокировкада боша, сразу абгӯи камера гирён кунам, кнопкаро меҷиқӣ, дубор меҷиқӣ и худаш гирён мешава камера, метавонӣ записа биҷиқӣ кор кунӣ. Як бори дига ихел мекунем, ку мебинем записа инҷа гирён карда мешава. 1, 2, 3. Записа амни мешуда, ай кнопкаи бар гирён кунӣ ва наздик пеш кардан ҳамаш ба ҳамиҷа мешуда. Уқа удивит намекуна одама, уқа ҳайрон намешава, одам намешава, барое ки как обычно кардагиан кореро ки ай рӯи экран метавонӣ мақсад тестар бикуниш.
Так, настройкаша мебинем ози iOS 18 бромадагия, как раз вақте ки 16 Pro ё 16 Pro Max именно поколени 16-ро мехаҳем, сразу iOS 18 обновид кардагия. Так, ҷои 128 мода аст, дубайский, дига памятошам мода ҳаст, кадоме заказ кардани номерои болои экран наметавонад занг зана заказ кунад. Доставка ҳама шаҳрҳои Россия дорем, Тоҷикистонам ҳама шаҳрҳош доставка ҳаст. Магазини Greenphone шаҳри Москва ҳама вақт дар хизмати шумо. Абзори имрӯзаи мо буд iPhone 16 Pro.